ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш теҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шуд дар ватсапи экраномада роҳӣ кунем, дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ хона қабул кардем, чӣ замин, квартира ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. Хоб, квартираҳои фурӯшӣ ҳастанд бо нархи арзон аз территорияи Душанбе ҳастанд. Хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ аз ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ ҳастанд. Ҳам квартира, ҳам хона аз Абдурахмони Ҷомӣ. Дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастанд аз ноҳияи Вахш шуруъ кардан, ки бо нархи арзон ҳастанд. Аз ноҳияи Восеъ ҳастанд, аз шаҳри Ваҳдат квартира ҳастанд ва хона ҳастанд. Аз территорияи Фархор хона ҳаст, аз шаҳри Бухтар ҳам квартира, ҳам хона ҳастанд. аз шаҳри Ҳисор ҳастанд, ҳам хона, ҳам квартира. аз территорияи Данғара ҳастанд ва тарафҳои мақсад ки Рудакӣ ва дигар шаҳр ноҳиё, ки ҳам хона, ҳам замин, ҳам квартира. Якхонага, духонага, сехонага ҳар гуна ва хонаҳои арзон аз 35,000 сомонӣ то нархҳои боло. Ва курси имзо бошад 106 сомонӣ. Мо бошад навор асар мекунем, маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз Москва ба Тоҷикистон бор равон кунанд ва намедонанд ба кӣ муроҷиат кунанд, ба шумо тавсия метиҳем компания якай нозима, ки грузоперевозка, якай нозима, ки таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд. Борои шуморо аз территорияи Москва қабул мекунанд ва ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, территорияи шаҳри Нав, территорияи шаҳри Бухтар, Калхозобод, дӯстони азиз, мақсад Абдурахмони Ҷомӣ, территорияи Вахш, Сарбанд, Кӯлоб, дӯстони азиз, территорияи Восеъ, инам хеле ҳамадонӣ, ҳама тарафҳо варда мерасонанд. хоб, мақсад ки шумо айноми канали мо салом расонен. хоб, шахсоне ки 800 кило боло бор дорад, рафта худашон мегиранд, дӯстони азиз, ва ҳар се рақамошо рақамҳои дастӣ кор мекунанд. ҳар сешта ватсап доранд. Да рақамҳои Россия, якта рақамҳои Тоҷикистон. ина компания боварӣ, компания грузоперевозка якай нозим ҳар ҳафта рейс доранд. ба шумо тавсия метиҳем, маромад дар мақсад ки айноми канали мо салом расонен, дар рақамошон метавонед нависед, ба шумо тавсия. мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастад, дӯстон, срочнаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, пеши даврӯзаи 10-уми Корвон. ина дома амҷа метавад баъди ғозумакҳои Корвон, яъне ки баъди ғозумакҳои Корвон рӯпарои заводи Достӣ. ин амҷа мегӯяд на метавад, ина дар видео бо нишон додагааст, ин ҳамин дом буда, ин амҷа лаби мақсад ки даврӯзаи 10-ум дае. хоб, дӯстони азиз, духонага квартира ҳастае, ки дар сеюм ошӯена қарор дорад, 43 квадрати метра. Боб, свет, таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термиз, хона бо бисёр чош фурӯхта мешавад, яъне ки аз ҷиҳат кондитсионер, шифонер, диван, кухни, гарнитур, оина, термиз, холодильник ҳамаш мегӯяд месад. ва ремонтои замонавӣ, дӯстони азиз, пеши даврӯзаи 10-уми Корвон, ин пешаш дае. хоб, дӯстони азиз, квартира мегӯяд дастсарошна фурӯхта мешавад бо нархи 400,000 сомонӣ, ки боз мегӯяд муомила мешавад. ҳар ду рақамҳош рақамҳои дастӣ, рақамҳои 22 ва рақамҳои TCL дастӣ, ахираш 99 ватсап дорад. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, 10-ум даврӯзаи Корвон, баъди ғозумакҳо, дӯстони азиз, рӯпарои заводи Достӣ. маромад оиди ҳамин квартира шумо ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, ягон агар аниқтар хоҳед, агар фаҳмидан, дар ҳамин рақамҳошон занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳам ва арзона мекунад. квартира бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, маромад занг занед. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад, дӯстон, срочнаи қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Фариштӣ. бо метавонед маълумоти пурраша хитон як бор дига пурсен. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Фариштӣ. 6 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 3 хона кардагӣ ҳастае, ки бо ремонтҳои замонавӣ. об, свет доимӣ, гирди хона полни худ, забор маҳкам. даврӯза, дӯстони азиз, дорад. обсӯди доимӣ, мактаб, духтурхона, магазин ҳамаш наздик. аз даруни район мегӯяд то хонаро ҳамагӣ 5 километр роҳ. алиш ба духонага квартира аз шаҳри Ваҳдат. ва сумаки нархи хона 210,000 сомон ҳастае, ки боз мегӯяд муомила мешавад. хоб, ин ҳамин рақамҳои ҳисобшунаи рақамҳои мегафон 24 соат кор мекунад, дар рақамҳошон ватсапа доранд. дӯстони азиз, байни хона кайдор аст, ҳаммом, кухниш ҳамаш, дӯстони азиз, дуруст аст. гирдаш маҳкам, дарвоза ойсӯи доимӣ, мактаб, духтурхона, магазин, масҷид назди, аз район 5 километр. ва вариантҳои алиши бошад, мегӯяд духонага квартира кати аз ҳамин Ваҳдат мекунем. маромад, шахсоне ки мехарем, занг занем, маълумоти пурраша гирем. одамое ки ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ дорем, замин, квартира, мошин, ягон техника, ягон компания хоҳем, ки
реклама کنیم برای فروش موندن مرا در رقم‌های بالا 20 تا روی کنیم ما реклама میکنیم. خواهش که نوار دوستان تا آخرش تماشا کنین و همین سیرکش در افیکو پالیسش کنین و فکرتون نویسین. مگذاریم با سیم خونه فروشی. خونه فروشی نازی حولیگی است دوستان قرار دارد در نویه وسط در قشلاق درجین. 5 سوتیق زمین مساحت دارد که 3 خانه کردگی است که آبسفید دارد گیردش محکم دوستان عزیز. درختان میوه دهنده گرد اطرافش پل خود محکم دوستان عزیز. خانه میگد مقصد که قرارش هست. با نشد حجتش وقت دیگه هم میپرسیم. دوستان عزیز دستروش میگد فروخته میشود با نرخ 110,000 سومانی است که باز معامله میشد. خونش مقصد که ریمونتش نوپور است. کاروبکا نویه واسه قشلاق درجین 5 سوتیق زمین 3 در خانه دوستان عزیز آبسفید گردش محکم درختان میوه دار دوستان عزیز نرخش 110,000 سومون است باز معامله دارد. یکمش رقم‌های بیلاین اخیرش 20 کار میکند. دویمش رقم‌های مگافون اخیرش 21 اینش در واتساپ دارند. شخصانی که میخرین یگون واریانت دارین یگون معلومات الهی اوید همین خانه همین زمین فهمیدم میتونید که در رقم‌های واتساپ در رقم‌هاش زنگ بزنید معلومات پورش گیرین. لایک رو فراموش نکنید دوستان عزیز و نواری ما رو تا آخرش تماشا کنید. مگذاریم با چهارم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی است دوستان قرار دارد در نویه عبدالرحمن جومی پیش автобаза قرار دارد دوستان عزیز پیش مقصد که تخت بزرگ نویه عبدالرحمن جومی автобаза پیش تخت بزرگ دوستان عزیز 3 خانگی کوارتیر است که در یک ماشینه قرار دارد. دومویی نمیدونم سویس که خیلی که دو اوشونه خیلی دوم است در یکمش قرار دارد. کوادرات چه نگفتن 3 خانگی در یک ماشینه کухні баняш дурунда ҳуҷҷатхонааш не ки дар берун аст дӯстони азиз ремонтуш на зур на безе миёна барои зиндагӣ мешавад. квартира мегӯяд дастрош фурӯхта мешавад бо нархи 220,000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. бозам такрор мекунем ноҳияи абдурахмони ҷомӣ кӯйбеш дар автобаза пеши тахта бозор яъне ки ҷои хуб да ҳама чи дар пешаш 220,000 сомон аст боз муомила дорад. خب رقم‌های 08 در واتساپ دارم و رقم‌های مگافون دیگری 31 هر دشون کار میکنن و واتساپ هم دارم. شخصانی که اویدم کوارتیر یگون معلومات میخواین یگون سوالات زیادی باشه برای فهمیدن خودتون شما زنگ زنید با شما ماشه فهمونده میتین و ارزونه میکنن. اینا بسیار در کامنت‌ها خواهش کرده بودن که از نوحیه عبدالرحمن جومی کوارتیر شوین برای شما کوارتیر ریمونتش بهترین مرامت شخصانی که میخرین زنگ زنید ایداس نتین. مگذاریم با پنجم زمین فروشی. یک زمین فروشی است که سروچنای قرار دارد در نویه عبدالرحمن جومی دهه مشکرود سنت یعنی که کیرفی پیشینه یعنی کیرفتا بسیار میشناسن نویه عبدالرحمن جومی دهه مشکرود. خب دوستان عزیز جایی خوب داره میگه جایی زورده سروچنا فروشی است 4 سوتیق زمین است گیردوانش پول خود محکم است سوید آب مشکلی ندارد. مقصد مکتب مغازین مسجد همش در پیشش است نزدیک است. مکتب مغازین هست آب سوید دارد گیردش محکم. دستروش نمیگد فروخته میشد با نرخ همگی 100,000 سومون که سرتیفیکات همه چی دارد. نرخش 100 تا باز معامله میشود. در کامنت‌ها بسیار خواهش کردم که از تراتور عبدالرحمن جومی زمین شاید نبرش کنه زمینی که سروشنا فروشی 4 سوتیق زمین مکتب مغازین نزدیک گیردش محکم در مشکرود یعنی کیرف. مرامت رقم‌های دستیشون بیلن 88 کار میکنه دستیشون و رقم‌های راستی اخیر 82 62 اینش در واتساپ دارن. لابی روح دا مرامت شخصانی که میخرین زنگ زنید معلومات پورا و انیش از همین رقم‌ها زنگ زده با پرسن مرامت. مگذاریم با ششم خانه فروشی. خانه فروشی نازی حولیگی است دوستان سروچنه قرار دارد در نویه وخش در جماعت وحده دهه سلطان آباد. 13 سوتیق زمین مساحت دارد که 2 خانه کلان کردگی است که با ریمونتش و آبسفید آشخانه بانیا حاجتخانه انجامخانه آغول نویس دوستان از یک طرف خانه محکم خب مکتب مغازین مسجد همش نزدیک. کسی که خانه دوستان از میگیرد خب 8 تا دیگه قطعش کوپاچا پدرکا 8 تا دیگه دوستان از بواسطه شفر خب 8 تا دیگه میگه تخته پدرکا همین خیلی محصولات ساختمانی دارد با ادلنا و ریموتوی خانه دوستان از هسته گیردی خانه مقصد که یک طرفش محکم های دیگه چوش هسته مکتب و مغازین هم چی مسجد نزدیک دستروش نمیگد فروخته میشد با نرخ 180,000 سومانی که باز معامله دارد. باز هم میگم ادرسم نویه وقت جماعت وحده دهه سلطان آباد. مرا شخصانی که از نویه وقت خانه خواهش کرده نه خانه ارزان 180 تا باز معامله دارد.
ҳардуш рақамҳои тисел рақамҳои якумаш 1132 кор мекунад, дуюмаш рақамҳои 4248 инаш WhatsApp дорад, инашам кор мекунад. Оиди хона ягон маълумот хоҳед, ягон саволо зиёдӣ боша, шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳам ва сумшам бо арзон мекунанд. Дастроз шудаи марамат метавонед тамос гиред. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае, срочное қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар пеши супермаркети B1 кӯчаи Гагарин. дӯстони азиз, духонага квартира ҳастае ки дар 9 ошона қарор дорад, доми 13 ошона ҳастае ки 50 квадрати метре. духонага дар 9 ошона қарор дорад, доми 13 ошона ҳастае 50 квадрат, дата лифт дорад, мегӯяд ҳарду лифтош кор мекунад. об свет мега доимият дӯстони дар B1 дар кӯчаи Гагарин, шаҳри Ҳисор. ремонтои нав замона дӯстони азиз, бо чизи чораш кати мегӯяд дӯстони азиз. хоб лифт кор мекунад, нархаш мегӯяд 405 000 сомонӣ ки боз муомилаи хуб дорад. нархи ҳамин квартира 405 000 сомон боз муомила дорад. хоб квартира хай бо ҳамаи шароитҳои замонавӣ аст дӯстони азиз. рақамошон ҳастае хираш 11. шахсоне ки мехаред марамат занг занед, марамат ҳамқа маълумот. хоб як чизро гуфта намонам ки одамое ки ҳамин навора тамошо дорен, агар ки хонаи маҳқулӣ ё квартира маҳқулӣ ё ки замин наёфтед дар ҳамин видео, нависед дар комментария, мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳаштум замини фурӯшӣ. дӯстони азиз, замини хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар ноҳияи Фархор, дар кадом ҷамоат деҳаша нагуфтиян. 6 сотиқ замин маслиҳат дорад ки ду хона кардага ҳастае ки хонааш коробка ҳастае, байн калӣ дорад ва байнияшам дурушт ҳастае. хона коробка дӯстони азиз, 6 сотиқ замин ду дар хонаи коробка болош нокшонда, калидор ва байниям. нархаш 50 000 сомонӣ ки бо муомила дорад. ҳамин хеле хонаҳои арзон дӯстони азиз, муро гуфтем ки бисёртар монем, на хай баҳри шумо аз Фархор ҳамин довшид 50 000 сомон ҳастае, бо арзон мекунад, хай нархи як опелгӯя мешавад ина хона. оида шумо ягон маълумоти дигар хоҳед, ягон саволо зиёдӣ боша барои фаҳмидани худатон, дар рақамошон шумо занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмида метиҳанд. марамат. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар маҳаллаи пушти Пажарка. духонага квартира ҳастае дӯстони азиз ки дар 3 ошона қарор дорад, 48 квадрати метре. духонага квартира дар 3 ошона 48 квадрати метр. ремонтои замона дӯстони азиз, баъди ремонт кардан мегӯяд ҳолиш ка зиндаӣ кардагӣ нест дар хона. нархаш мегӯяд ҳамагӣ 300 000 сомонӣ ки бо муомила дорад. шаҳри Ваҳдат, дар маҳаллаи пушти Пажарка, дӯстони дар 3 ошона духонага. ремонтои хуб ҳастае. марамат, шахсоне ки мехарен, ягон савол дорен, ягон маълумоти иловагӣ оиди ҳамин квартира фаҳмидан, дар рақамҳои 3315 занг занед. танҳо суми холия мегӯяд алиш палиш намешавад ва дастроз шунаед. марамат, бисёри баъд такрор мекунем, метавонед ки ҳар як хонае ки мондагӣ ҳастед бо ҳарфҳои зард номероша дар пои мондагӣ ҳастед, метавонед ки занг занед, қатъишон маслиҳат кунед. марамат. мегзарем ба даҳум замини хонаи фурӯшӣ. замини фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар Шаҳбурд дӯстон азиз. метавонам Шаҳбури Кӯрна бошад, дигар шаҳр бошад, ноҳияи Данғара, мақсад ки Шаҳбурда. 12 сотиқ замин маслиҳат дорад ки фундаментош рехтагӣ ҳастае. нархаш дӯстони азиз 36 000 сомонӣ ҳастае. бо хоҳи қатиқчон гап мезанед. нархи ҳамин замин 12 сотиқ замин ҳастае. нархаш 36 000 сомонӣ дар ноҳияи Данғара, Шаҳбурда. оиди замин шумо ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, ягон саволо зиёдӣ бошад, дар рақамҳои поёмда ҳастае мегафон, марамат занг занед, маълумоти пурра анеқшахтон гиред. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғонтепа, дар маҳаллаи Дӯстии Халқҳо. духонага квартира ҳастае дӯстони азиз, дар 3 ошона қарор дорад, 56 квадрати метр дӯстони азиз, доми 10 ошона ҳастае. дар 3-маш қарор дорад, лифтам дорад. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис, пеши дом дар донишгоҳ, мактаб, садик, супермаркет, бозор ҳамаш наздик дӯстони азиз, бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ ва ремонтҳои беҳтарин. хоб дӯстон азиз, нархи квартира мегӯяд дастроз шунае 395 000 сомонӣ ҳастае, боз мегӯяд муомилаи хуб мегӯяд мешавад. нархи ҳамин квартира 395 000 сомонӣ ҳастае, боз муомила дорад. ина оиди квартира шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ, марамат шумо занг занед, дар рақамҳои вавилони поёмда ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд. бозам мегӯем ки дар ҳамин навор агар шумо хонаи маҳқулӣ, квартира, замин, мошин,
чизе ки дар кор аст нависед, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. шумо ҳам я лайк кара дӯстони азиз фаромӯш накунед занед ва одамое ки мисол хонаи фурӯшӣ доранд дар рақамҳои 20 реклама ин буд навори ӯзаи мо то видеои оянда.